حمد و سنا به پروردگار و درود به پایان به پیامبری آخر زمان و آلو اصحابشان درس هجده هم و هیچ کس را از اهل قبله به سبب گناه نمیدن کافیر نمیگویم مادامه که همان گناهی حرام را حلال نشمارد یعنی اهل سنت و جماعت شخص مسلمان را به سبب گناهی خرد باشد یا بزرگ کافیر نمیحسابند магар вақте ки онро ба қалбаш ҳалол шуморад чуноне ки онро ҳаром эътиқод накунад дар ин сурат шахси мазкур кофир мегардад зеро ки ӯ ҳаромҳои муайян кардаи аллоҳро ҳалол шуморидааст агар он масиятро амалан на қалбан ҳалол шумурда содир намояд кофир нахоҳад шуд ба хилофи қавли хавориҷ ки онҳо ба муҷарради маъсияти гуноҳ кардан шахси мусалмонро кофир гуфта аз миллати ислом хориҷ менамоянд панҷои ҳаштум ва намегӯем шахсеро ки гуноҳ мекунад бо ҳамроҳии имон гуноҳ ӯро зарару газанд нахоҳад расонид яъне ҳамчунин аҳли суннат намегӯянд ки гуноҳони банда бо вуҷуди имон ба ӯ зарар намерасонад зеро ки ин қавли мурҷиа мебошад ки он сабаби такзиби оятҳои бимдиҳанда дар ҳаққи зеро ки ин қавли мурҷиа мебошад балки маъсият ва гуноҳ имонро халалдор намуда кам мекунад ва хавфи дуршавии имонро аз гуноҳкор ва гирифторшавии ӯро бо ғазаби илоҳӣ ба миён меорад бинҷои нум барои муъминони некукор аз парвардигор умедворем ки бо раҳмату лутфаш онҳоро бахшида вориди биҳишт намояд ва бар эшон эъмин нестем ва барояшон гувоҳӣ ба биҳишт дода наметавонем ва барои гуноҳкоронашон талаби омӯзиш намуда ба ҳолашон хавф дорем ва онҳоро аз раҳмати парвардигор ноумед нахоҳем кард яъне аҳлисуннат ваҷамоат мегӯянд дар ҳақиқат барои муъмини некикор умеди даромадани биҳиштро карда мешавад ва агар бо имон бимирад барояш муждаи хайру нек вуҷуд дорад вале бо вуҷуди ин ҳама аз санҷишу имтиҳони илоҳӣ эмин нахоҳем монд ва низ барояш ҷаннатро ҳатмӣ намедонем аммо шахси гунаҳгорро барояш талаби омерзиш намуда ба ҳолаш хавфу ҳарос доранд вале дузахро барояш ҳатмӣ намедонанд зеро ки ин кор ноумедӣ аз раҳмати парвардигор мебошад аҳлисуннат ва ҷамоат барои ҳеҷ касе биҳиштро ҳатмӣ ва воҷиб намедонанд магар шахсеро ки қуръон ва аҳодиси набавӣ муайян кардааст ки ӯ аз аҳли биҳишт мебошад ва ҳамчунин барои касе дузахро ҳатмӣ намедонанд магар вақте ки қуръону ҳадис маълум намояд ки ӯ аз аҳли дузах мебошад вале дар ғайри ин суратҳо барои فرجام مسلمان چیزی را به قطعیت گفته نمی توانیم. شستم همانا ایمینی و غفلت از امتحان و مجازات پروردگار و ناامیدی از رحمت الهی انسان را از ملت اسلام می برارند و راه حق و راستین در میان این دو می باشد. در حقیقت غفلت ورزیدن از آزمایش و مجازات الله ва ноумедӣ аз раҳмати ӯ инсонро аз миллати ислом хориҷ месозад аллоҳ таола мефармояд ҳамоно ноумед намешавад аз раҳмати парвардигор ба ҷуз кофирон сраи юсуф оашодафт низ фармуд пас аз макри парвардигор озмоиш ва муҷозоти ӯ ғофил ва эмин нашавад магар мардуми зиёнкор саи аъроф онанӯ роҳи аҳли ҳақ ва ҳидоят дар миёни ин ду амр мебошад аз ин рӯ бандаи муъминро зарур аст ки хавфу имтиҳону азоби илоҳӣ ва умедворӣ аз раҳматашро дар худ ҷамъ намояд то некбахтии дунё ва охиратро ноил гардад шасту якум ва намебарояд банда аз имон магар ба инкор намудани ончи ки ӯро дар имон даровардааст аз неъмати имон бандаи муъмин хориҷ намешавад магар бо сабаби амали ботилсозандаи имон مانند این کار نمیدنی چیز از مسائل و ارکان ایمان که بدون آن ایمان کامل و صحیح نمی گردد. از همین جهت ایمان او باطل و بیکار خواهد گردید. و این مطلب نظر خوارج را در این باره که ایشان صادر کننده ای گناه کبیره را کافر می و نظر معتزیله که می انجام دهنده کبیره به ایمان گردیده در میان کفر و ایمان معلق می مند. мардуд менамояд балки мусалмон бо гуноҳи кардааш гуноҳкор мегардад то ин ки аз он гуноҳ тавба нанамояд ва масият ба андозаи худ имонашро халалдор месозад ва номи имон аз ӯ тамоман бардошта нахоҳад шуд магар вақте ки кулли имон ё асли он аз ӯ дур шавад ва ба сабаби дур шудани баъзе имон решаи имон аз ӯ маҳв ва нобуд нахоҳад гардид зеро ки имон қисмат қисмат мешавад шасту дуҳум имон иқрор намудан ба забон ва тасдиқ намудан ба қалб аст дар таърифу баёни имон иштибоҳ ва ғалат шудааст зеро ҳақиқате ки аҳлисуннат ва аксари уламои забардасти ислом бар онанд ки имон иқрор ба забон ва тасдиқ бо қалб ва амал намудан ба аркон мебошад ва яке аз усули эътиқодии аҳли суннат ба ҳисоб мегардад далелҳое ки аз имон будани амалро таъид менамояд аз қуръон ва аҳодиси паёмбар фаровон ва бешумор мебошад бинобар ин дар назди аҳлисуннат имон зоид ва кам мешавад бо тоати ибодат имон зоид мегардад ва бо гуноҳу масиҳат имон кам мегардад тавре ки алло таоло фармуд бале онон ки аҳли имонанд бар имони онҳо биафзуд ва башорату сурур бахшид сӯраи тавба оят ясад бистчор ва дар ҷои дигар фармуд то бар яқин ба имонаш биафзояд сураи фатҳ оят чор агар аъмол дар исми маънои имон дохил набошад албатта тамоми мардум фосиқи фоҷир некукор ва осии бадкирдор модоме ки ба улӯҳияти офаридагор ва аркони имон иқрор ва тасдиқ намояд ҳама дар имондорӣ баробар мебошанд вале ин назар و پیندار از اصول و اساس فاسد محسوب میگردد و حقیقت همان است که بیان کردیم اهل سنت و جماعت دنبالی آن اند. خلاصه جایز نیست که مسلمان را از جهت گناه کردنش کافر بگویم مادامی که آن را حلال نشمارد. معصیت و گناهان ایمان را کم کرده صاحبش را به عذاب الهی گرفتار می سازد و қатъият ба биҳиштӣ ва дузахӣ будани мусалмон гувоҳӣ намедиҳем магар шахсоне ки барояшон ин амр бо далел исбот гардида бошад ғафлату эминӣ ва ноумедӣ инсонро аз миллати ислом хориҷ месозад чӣ тавре ки номи имон аз инсон бардошта намешавад магар ба сабаби анҷом додани амале ки имонро маҳв ва нобуд месозад имон гувоҳӣ додан ба забон ва тасдиқ намудан бо қалб ва амал намудан ба аркони ислом мебошад